ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб ва ассалому алайкум ба кулли тамошобинони сомонаи мошинҳои фурӯшӣ. дӯстои ман, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастед, ҳатман лайк ва подписаро фаромӯш накунед. бародарҷонои ман, дар навори имрӯза ба дилхоҳи шумо мошинҳоро мондагием, ки барои шумо маъқул мешавад бо нархҳои бениҳоят дастрас. дӯстои азиз, агар шумо мехоҳед бо мо ҳамкорӣ кунед ё ки мошинотонро реклама кунед, пас метавонед дар ватсайби мо муроҷиат намоед. бародарои ман, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. хуб дӯстои азиз, мошини якумии мо Opel Astra F мебошад. соли барорӣ 6994. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш, танҳо бензин мебошад. бародаро, коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархаш 23000 сомонӣ. ба рубли имрӯза бигардонем 139000 рубли русӣ мебошад. дӯстои азиз, дар ҷо соҳиби мошин ягон маълумоти бештаре барои моро додагӣ нестай. рақамҳои соҳиби мошин дар экрани ҳар яки мо шумо мебошад. занг зада маълумоти бештар аз хизи соҳиби мошин пайдо кунем. бародарои ман, хуб дӯстои азиз, боз мошин албатии мо Daewoo Nexi мебошад. соли барорӣ 6997. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш, бензин плюс газ мебошад. коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Бохта ҷойгир мебошад. дӯстои ман, нархиш 14000 сомонӣ. ба рубли имрӯза бигардонем 85000 рубли русӣ мебошад. дар ҷо соҳиби мошин қайд кардаги бародаро хадавош айнол кардаги мотор масъала намехрафтаги 4 баллони нав документош то 28.04.2023 вақт дора уфтаги. бародаро, маълумоти бештари дига додагӣ нестай. барои моро занг бизанед, маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин бо хитон пайдо кунед. хуб дӯстои ман, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. дӯстои азиз, боз мошини навбатии мо Chevrolet Lacetti мебошад. соли барорӣ 6/2008. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш, бензин плюс газ мебошад. коробка передача бошад автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 36000 сомонӣ. ба рубли имрӯза бигардонем 218000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар ҷо соҳиби мошин қайд кардаги ки гази евро 4 дора. мошин тозак 100% кондитсионерош кор мекунад. 4 электропакет, салонуш тозак, масъала свеча нав алиш кардагим бо таксирам дроварданда ёрдам мекунуфтаги. срочно сум дар кора, харидори аниқ бошад. занг бизанем, бо муомила мекунем уфтаги. бародарои ман, хуб дӯстои азиз, дар ин ҷо дига ягон маълумоти бештари дига додагӣ нестай. фақат срочно уфтаги соҳиби мошин. хуб дӯстои ман, боз мошини навбатии Toyota Fielder мебошад. соли барорӣ 6/2007. мотор объёмаш бошад 1.5 сӯзишвориш, бензини танҳо мебошад. бародаро, коробка передача автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состоянияша хитон дидастем. бародаро, айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 47000 сомонӣ. ба рубли имрӯза бигардонем 285000 рубли русӣ мебошад. дар ҷо соҳиби мошин қайд кардаги бародаро мошин сеска старт-стоп, мошин тоза уфтаги. нарх бо перекидкаш, растамошка, раҳпулӣ ҳисоб кардаги нестай. номеромон киштагӣ боша уфтаги. бародаро, смс кунед, кор мекунад уфтаги. ягон маълумоти бештари дига додагӣ нестай. барои моро занг бизанед, бародаро, аз худи соҳиби мошин маълумоти бештара пайдо кунед. хай состоянияша хитон дидастем чӣ хеле мошин. хуб дӯстои азиз, мошини навбатии мо BMW Pятерка мебошад. соли барорӣ 6996. мотор объёмаш бошад 10 сӯзишвориш, бензин плюс газ мебошад. коробка передача бошад автоматика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 43000 сомонӣ. ба рубли имрӯза бигардонем
261,000 рубли урусӣ мебошад. Дӯстои ман дар инҷа соҳиби мошин қайд кардагие ки ягон расход надорад, коробка D плюс, мотор хуб кор мекунад. бо гуфтагие ки ҳуҷҷатҳош 5 моҳи дига мондагия. бародарои азиз, занг бизанем, бо ягон чи муомила мекунем гуфтагие. дига ягон маълумоти бештар дига барои моро додагӣ нестанд. хуб дӯстои азиз, занг бизанем, маълумоти бештара хитон бо пайдо кунем. хуб дӯстои азиз, охирон мошини мо BMW тройка мебошад. соли бародишаш 2000. мотор объёмаш бошад 1.8, сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. дӯстои ман, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархис 40,000 сомонӣ. ба рубли имзо гардонем 243,000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин қайд кардагие мошин беҳтаринай, ягон кор надорад, гази евро 4 задагия, электропакет, мотор звер, коробка беҳтарин, хадавои тӯбча кардагия, кузовиш тоза, мошин хари аниқ боша. занг бизана, бо муомила мекунем гуфтагия дӯстои ман. хуб дӯстои азиз, дар инҷа навори мо ба охир мерасад. ҳама хонободу сарбаланд бошед то навори оянда.